аввал салом ва баъдан калом. Ин аст ки Челси дарвозабони Вильяреал Филипп Йоргенсенро ба ривази 24 миллион евро харидорӣ намуд ва бо ӯ шартномаи 7 сола баста шуд. кабудҳо бо данияви 22 сола шартномаи дарозмуддат имзо намуда, ин бозигар ба сафи тими наваш дар машқҳои дастаҷамъӣ дар иёлоти муттаҳидаи Амрико ҳамроҳ хоҳад шуд. ёдовар мешавем ки дар 5 соли ахир Челси аз барои дарвозабонҳо 149 миллион евро масраф кардааст. дастаи кабудпӯши дигар бо номи Эвертон бошад. бо дифогари Лион Ҷейк О'Брайен ба ривази 22 миллион фунт стерлинг шартнома баст ва муддати ин ҳамкории дуҷониба то соли 2028 хоҳад буд. ҳамин тариқ дифогари 23 солаи мунтахаби Ирландия, ки дар мавсими қаблии Лигаи Якум дар 27 бозӣ омори 4 голу 2 партофти голӣ дошт, идомаи маснади варзишӣ дар Премер Лигаи Англия мекунад. ҳамзамон шафтолиҳо аз Борнмут дар Англия Дин Хейсонро аз Ювентус харидорӣ карданд ва дифогар бо тими наваш шартномаи муддаташ то соли 2030 имзо кард. пештар хабаре баромада буд ки дифогари 19 сола ба тими Премер Лигаи Англия ба ривази 18 миллион евро гузариш анҷом медиҳад. Хейсени нидерландӣ мавсими қаблӣ дар 14 бозии Серияи А ба майдон омада 2 гол низ ба самар расонидааст. бошгоҳи футболи Саутгемптон бошад баъди бозгашти дигарбора ба Премер Лигаи Англия бозигари мунтахаби Чили Бен Бреретонро аз Вильяреал ба ривази 7 миллион фунт стерлинг харидорӣ кард ва бо ӯ шартномаи 4 сола баст. тибқи иттилои нашраи Атлетик бозигари канории 25 сола аз ин пас дар муддати 4 соли баъдӣ дар футболи Англия баромад мекунад. нимаи дуюми мавсими қаблиро бошад Бреретон тариқи ҷора дар Шеффилд Юнайтед гузаронида дар 14 бозии Премер Лигаи Англия 6 голу 1 партофти голӣ ба омор гирифт. агар ба корҳои савдоии футболи Испания як назар кунем, он ҷо бошгоҳи Севилья оиди трансфери Келече Ихеначо эълон намуд. собиқ ҳамлавари бошгоҳи Лестер Сити бо андалусиҳо шартномаи 2 сола баст. ҳамлавари 27 солаи мунтахаби Нигерия аллакай ба шаҳри Севилья расида, бошгоҳ чанд акс атрофи ин трансфер ҳам нашр кардааст. ин ҳамлавар дар сафи Севилья Юсуф Эн-Носириро иваз хоҳад кард, нафаре ки ҳафтаи қаблӣ ба сафи Фенербахче пайваста буд. охирин тими Ихеначо бошад Лестер Сити буд ки онро ӯ тобистони соли қаблӣ тарк намуда буд. ҳамчунин бозигар аз замони баромад дар сафи Манчестер Сити маъруф аст. дар фаронса бошад бошгоҳи Монако аз рафтани Муҳаммад Камара ба Ал-Сади Қатарӣ тасдиқ намуд. пештар гуфта мешуд ки бошгоҳи фаронсавӣ нимҳимоягари 24 соларо ба ривази 16 миллион евро ба собиқ тими қатарии Хавӣ мефурӯшад. мавсими қаблӣ Камара 31 бозӣ дар чемпионати Фаронса гузаронида 1 голу 2 ассист ба омор гирифта буд. дар Италия бошад бошгоҳи Комои Фабрегас бо дарвозабон Эмил Аудеро, ки дар сафи Интер қаҳрамони Италия шуда буд, шартнома имзо кард. ҳамзамон дифогар Адентал ба Сассуоло пайваст. дарвозабони 27 сола мавсими қаблиро тариқи иҷора дар Интер гузаронида ҳамагӣ 4 бозӣ дар Серияи А ва бо сар додани 3 гол бо ҳамроҳи ин тим қаҳрамони Италия ҳам шуда буд. тими Комо бошад расман оиди имзокунии шартномаи 4 сола бо ин дарвозабон эълон намуда, ҳамзамон дифогари 23 сола Кас Адентал Коморо тарк намуда ба сафи Сассуоло пайваст. мавсими қаблӣ бозигари нидерландӣ 30 бозӣ дар Серияи Б гузаронида буд ва 2 гол ҳам ба самар расонид. ҳамзамон дар Италия бошгоҳи Ҷеноа дарвозабони Аталанта Пьерлуиҷи Галлиниро бо ҳаққи харидорӣ ба иҷора гирифт. дарвозабони 29 сола бо ҳамин ба сафи даста аз шаҳри Генуя пайваста. Галлини 29 сола бошад, аз соли 2022 тариқи иҷора дар Наполи баромад мекард. ду хабари дигари зарури аз савдокориҳои чемпионати Италия ва Фаронса албатта ба Рома ва Рен дахл доранд.
ریمی‌ها ماتیاس ساول را از یوونتوس با نرخ 26.4 میلیون یورو خریداری نموده. بازیگر کناری 21 ساله در صف تیم ریمی تحت رقم 18 برآمد خواهد کرد. همزمان در فوتبال فرانسه باشگاه رن لئو استیگار را از ناپولی با نرخ 7 میلیون یورو خریداری کرد و با دفاعگر شرطنامه به مدت 3 سال امضا نمود. باشگاه فرانسوی اوید امضاکنی شرطنامه با دفاعگر 24 ساله اعلان نموده. مدت شرطنامه میان جانبها تا سال 27 است. یک گزارش ترانسفری با اشتراک بازیگر عضو فوتبال روسیه به میان آمد. این گزارش الکسی میرانچوک به اتلانتای آمریکا از آتالانتای ایتالیا می باشد. شرطنامه نیم حمایتگر منتخب روسیه با باشگاه MLS تا سال 27 با امکان تمدید کنی بوده. این ترانسفر گران ارزش ترین در تاریخ MLS می باشد. شبر پیشتر خبر داده می شد بهره گزارش بازیگری 28 ساله روس اتلانتا 15 میلیون یورو به دست می آورد. میرانچوک باشد در موسم قبلی سری آ 27 بازی گذرانیده 3 گل و 5 اسیست به آمار گرفت. در عموم در صف تیم برگامو الکسی غیر از گرفتن جام لیگ اروپا همچنین 98 بازی گذرانیده 13 گل زد و 19 پرتافت گلی ارسال همدستگان نمود. بازیگر اوکراینی با نام رومان یرمچوک به صف اولمپیاکوس از بریوگه بر عوض 5 میلیون یورو پیوسته و شرطنامه 4 ساله است. به قول ژورنالیست گیورگیوس ساناکاس ارزش ترانسفری بر زمین 5 میلیونی گفتگی با وجود علاوه پولی ها باز می تواند بیشتر شود. موسم قبلی باشد یرمچوک تاریخ تجارت در صف والنسیا برآمد کرده 3 گل در 25 بازی لالیگا به ثمر رسانده بود. خیر تنصیحت بمانید.